Azi e acum în noiembrie, azi e acum în noiembrie, dar migrațiune centri Krasnogorsk, Digar, Hujat, baroi dodani patent, baroi faulat namudan, va corcardan, dar viluati Moscova, Hujat, Kabul cardan, name shavat. Acasă că mi-xoat har yak sharvand din jumhuriyat turistoye ki har yak muhajiri ki mi-xoat dar hududi viluati Moscova kor va faulat kunad. Барои гирифтани патент ҳуҷҷатҳои худашро дар маркази ягонаи муҳоҷират, яъне дар Сахрва меспорад. Едини миграционӣ центр Сахрва дар 64-ум километр мебошад. Барои ҳамин дӯстон аз 1 ноябр ҳуҷҷатҳои худатонро барои гирифтани патент барои кор кардан дар вилояти Москва ба миграционӣ центри Сахрва супоред. Фақат дар вақти супоридани ҳуҷҷат шумо дар ариза қайд мекунед ки кор ва фаъолиятатон дар вилояти Москва мебошад. Чунки дар Сахрва патент барои кор ва фаъолият кардан дар шаҳри Москва ҳам дода мешавад. Он муҳоҷирони ки то 1 ноябр, яъне 30 октябр ба ҳамин рӯз ворид мешавад, он муҳоҷирони ки то 1 ноябр ҳуҷҷатҳои худашонро дар едини миграционӣ центри Красногорск ҳуҷҷат меспоред, шумо патентатонро ҳам аз ҳамин миграционӣ центри Красногорск мегиред. Ин маънои онро надорад ки агар шумо 30 октябр ҳуҷҷататонро дар Красногорск супоред барои гирифтани патент барои кор ва фаъолият кардан дар вилояти Москва, баъд аз 1 ноябр шумо ҳатман барои гирифтани патент бояд ба Сахрва равед. Не, барои гирифтани патентам патентатон дар едини миграционӣ центри Красногорск тайёр мешавад, рафта аз ҳамон ҷо мегиред. Фақат аз 1 ноябр ин тараф он муҳоҷирони ки ҳуҷҷатҳои худашонро барои гирифтани патент барои кор дар вилояти Москва дар Сахарова месупоранд. Ҳаминро аз ёд аз хотир набароред, чунки бо 1-2 ноябр хеста едини миграционӣ центри маркази ягонаи муҳоҷират, ки дар Красногорск мебошад, наравед, беҳуда вақт сарф накунед. Аз ҳамин хотир ба ҳама ёру рафиқотон, ки дар вилояти Москва кор ва фаъолият кардани ҳастанд, ҳамин маълумотро расонед то ҳама огоҳ шавад.